салом, як хабар. дар мақомоти давлати тоҷикистон 3830 коргар намерасанд ва сафи довталабон ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар ин бора ҷумъа давлатов роҳбари агентии хизмати давлатии назди президенти тоҷикистон хабар дод. ҳоло дар кишвар 18384 хизматчии давлатӣ фаъолият доранд, аммо дар сатҳи ҷумҳурӣ 12-13%, мақомоти маҳаллӣ аз 17 то 19% ва ҷамоатҳо бошад 30% вазифаҳо холӣ мебошанд. ҷумъа давлатов гуфт гузарондани озмунҳо низ ба мушкил кӯмак накарданд ва ҳоло ба 2 ҷойи холӣ як номзад рост меояд. сабаби асосии норасоии кадрӣ ва муроҷиати кам бошад, ин талабот ва маҳдудиятҳои зиёд нисбат ба хизматчиёни давлатӣ будааст. Пардифенкис давои босамар барои фарзанди шумо. Бо Пардифенкис фарзанди шумо дурраста ва аз дунёи кӯдакӣ лаззат мебарад. хабару маълумоти бештар дар телеграм канали Азия Плюс.